алейкум. дуруд эҳтиромот мардуми азиз, ҳамватанони бениҳоят гиромӣ. Фарид Таҷикистан як кепка бахаб кардам ҳаминҷа як хона. гуфтам ко дигар ҳарчи боду буд, буду ҳар он чи буду ҳастен ҳаминҷода. камтар ҳаминҷа бигем танзим ва чӣ доштем хонара. Мамира достуша ҳуй кардам накардам намедонам. Силкаша фикрам ҳуй кардам. Ягон одам бидроя, значит маълума ки ҳуй кардам. Агар надроя, значит ҳуй накардем. Чӣ ҳол доред? Не кепка меде, ба кепка пӯшо. Антаре сағираи кепка зебаста тари мепӯшам ки одамо чапа накарда. Сӯзани хубе. Утилизатсия ҳаст имрӯз. Ба гуфти Эмомалӣ Раҳмон имрӯз утилизатсия доштем кепка ба қабкамаи хона. ира бародар Нуриддин Ризоӣ як замоне овардаги буд. Хеле фри Тоҷикистон. Ман дар зиндагим шапка кепкаро пӯшидана дӯст намедорам. Намедонам чӣ ба аслан бигем ки ҳамин одата надорам. Атак бача кепка зебама мезема. Утилизатсия рафта истодааст дӯстои азизам. Ман имрӯз хонама утилизатсия кардистам. Эмомалӣ Раҳмон гуфт ки кадом ки утилизатсия надорад документ бояд дошта бошад. Ман документша рафтам гирифтам документи утилизатсияра. имрӯз хонара утилизатсия доштам. Ростӣ ман нав қафоша бигардонем. Инама қадар чиза утилизатсия кардистам. Инама қадар чиза. Ҳамаш кастум кирта кадомида дар кора биё марҳамат ай утилизатсия гуфти ҳамун гапо қабул кунам. Рафтем бачо. Ҳамашон киртои бигем созанд просто якта. Эмомалӣ Раҳмон утилизатсияра бин 2 кирта. 3 кирта. Эмомалӣ Раҳмон рафтем 4 кирта. 5 та кирта. 6 та. Рафтем Эмомалӣ Раҳмон 6 та. ҳисоб кардам Эмомалӣ Раҳмон 7 та. Ана 8 та. Хуб. 9 та. Эмомалӣ Раҳмон утилизатсия мешавад. Хулас бигем ана 10 та. 11 та. 12 та. Эмомалӣ Раҳмон рафтем кастуми ки зурай фирмени кастумай агар комеда лозим боша ёрамаша мепартом жемфро кирта 12 13 14 15 16 ҳамаи киртай 17 жемфр футболка лакости фирмаш брук хулас футболка лакости кирта Эмомалӣ Раҳмон брук рафти Эмомалӣ Раҳмон кирта брук брижа жемфр ина кастума бисёр дар эфир дидагена кастуми аяма дӯст медоштаги ҳамин бадирам партофтум рафт брижа не кам занимат сада мепӯшидаги жемфр буд арақа хеле меқапада ирам партофтем рафт брук ҳамаи ё короче гуфти Эмомалӣ Раҳмон жемфр хайёш дига таҳпӯшвай чандтай дига ишам жемфр хулас кирта жемфр ҳамаи ҳам ё утилизатсия шидеста Эмомалӣ Раҳмон. Як борка кардам ростӣ хонара дӯстои бениҳоят азизи гиромим. Хостам чизои зиёдтира партом чизое ки дигар хеле шид намепӯшидамаш. ҳозира мебарем ҷамо ҳамон чиз дар Тоҷикистонҳо дар ҳам давлатҳои ғарибо помӯш мерава. Агар бидонен чӣ мегӯянд нотари помӯш аст ку номи чи аст ҳамон помӯша мебаранд ку дар Тоҷикистон дар дигар ҷо.
خلاص اینم خیلی لباس‌ها را بگیم که و علیکم سلام همین خیلی لباس‌ها را اینمی مردم اروپا در اروپا هم خیلی اصلا میگیری یادو بر میپوشی میپرتوی میگیری یادو بر میپوشی میپرتوی درون شکاف هم دا که جو نشیده بود هم پر شیده رفته بود همه را امروز تصمیم گرفتم که برام پرتم ولی جای میپرتوفتگیرم نوار کده او را الهیده میمونم با فکرم لایف نمیکنم اما او را الهیده نوار کده میمونم یعنی همین لباسو بو باور کنید اونا جمع یک علای دیگه در ناو شرکت دیگه کشولای فوتبالکا و کرتا و دیگر همین گرفته‌ایم نمیدونم دیگه همه اینجا پرشیده است دیگر چیز که بسیار شود راستی همون کدومش پوشیدن هم نمیدونی دیگه تهادا میمونه میره و همون رو بدگیش هم میپوشی میگردی وش میمونه خلاص امروز همون در خونه همون اوتیلیزاتسیا امام علی رحمان در یادم زد که باید حجت اوتیلیزاتسیا بگیری بعد دیگر ما گفتم که بیمام خونه ما یا اوتیلیزاتسیا کنم درونش بدگی چیزو را چی هست همین چیزو باور کنین دوستای عزیزم کو خیلی عذاب کشیدم شکاف تیت کردم خیلی چیزایی که با لازمیاش که هست در اونجا بگیم یعنی موندم حالی هم بگیم که تمام نشده است خیلی زیاد است او را حال با اوتیلیزاتسیا کردن در کار هست چرا اونو خویی نخویی نه بگیم که ما هم اوتیلیزاتسیا کردم همین چیزا همش بگیم که اوتیلیزاتسیا میشه و میره اونجا یاشک داره خداشون در اروپا در کوچه ها سپیچال یاشک موندگی هست و در روی یاشک بگیم پاکوفتا میکنیم میپرتوی باور کنین نکنین اگر دوستای عزیزم کرته های را کو بعضش یک بارم پوشیدگی نیستم یک بار هم پوشیدگی نیستم در تنم کدگی نیستم کرتایی که پرتوفتستم یک بارم پوشیدگی نیستم راست بعضی مغازینو دا میدرویم تا میبینی معقولت میشوه میگیری میاری دیگه نمیپوشیشم تا همین خیلی بگیم که پر شیدگی بود حوزی شکافم کو بشم شکاف برم حوزی هم شکاف هم تا پر بگیم که حوزی هم باور کنی هم شکاف بازم بگیم که کم تری جوش خولی شید ولی دیگر خیلی طرف کاستومو پلاش چیوش غاوس یوزی میستونده یا بولوش و یک کرته و یک جنفری دیگه مونده میجده این طرفشم هولی هم خیلی هست اینجا هم خیلی یک تا دو تا سه تا چهار تا کرته موندم یک تا بروگ موندم خیلی مولی انگتونه بگیم یاد تا دیگه بروگ در اونجا زیمیستونه بدم دو تا سه تا بروگ دیگه موندم خلاصو پایان بودگیش دیگه مولای همو دوستان پدرکه کدگی عربستان آوردگی مولی عربی است اورا نمیپرتم همین این دوستای عزیزم و این تا دیگه شبکه قرغیزی هم یک دوست قرغیزم پدرکه کدگی است این هم همیجا حالی هم پاکتش قطیش شدگی دوستای عزیزم دیگر بگیم که هموطن به نهایت گرامی این هم خیلی بگیم جونی غریبم این هم خیلی اوتیلیزاتسیا رفته امام علی رحمان خب مقصد از این نوار چی بود؟ مقصد از این نوار بگیم که زندگی در اروپا و اون کارهایی که امام علی در تاجیکستان میکنه یا زندگی مردم تاجیکستانی ما چرا اوتیلیزاتسیا امام علی رحمان در تاجیکستان یک قرار نو برآورده است یک فوکس نو دیگری که از همون مردم بگیم که پول کار میکنه یک استیل پول کار کنی نو امام علی رحمان ماشین ها باید داکومنتی اوتیلیزاتسیا داشته باشند یعنی که ماشین باید اوتیلیزاتسیا داکومنت بگیری ماشینی از داکومنت از همه ارزانش از 1600 سومون بوده سر میشیده است و دوامش تا 5000 سومون ماشین های قیمتتر اوتیلیزاتسیاش 5000 سومون میشیده است یک کمی کارم غلطیده بود همین مسئله ده بگیم در همین اوتیلیزاتسیا داره نداره همین خیلی گپا زیاد شنویدم دین یک انسانی را بگیم بازار روان کرده بودم روز یک شنبه و رفت در داخل بازار یعنی که ماشین بازار خیلی چرخ زد بگیم که تلفن گیریان و ما همراه همون بیزنسمن ها هم بعضی هاشون گپ زدم
خدمت نشون ندادم ویدیو ما کشتگی مگر خدمت نشون میدادم تحقیقات میشدن صحبت کردم و درباره دکومنت утилизация پرسان کردم که این دکومنت утилизация چی هستی خودش گفت که ما نمیدونیم چی هست نه که این حتمی است یعنی حتمی چی نقش میبوزه در ماشین کسی هم بگیم که در این باره نفهمیدن اما امروز سوال ما با همون امام علی رحمان است که و همون حکومت امام علی رحمان ما میخوام همون مسئله утилизация را حجت شما برای مردم برای خلق بفهمونین که چی نقش بازی میکنه утилизация همون کاغذ утилизация چرا نرخی 1600 سومون یعنی $160 نرخ утилизация هست در حالتی که انسان هایی که کاغذ گرفتگی هستند اینا نمیدونن که این утилизация کاغذش در کجا و در چی کار میآید میفهمید میگن که وقتی که ماشین کهنه شوه بعد از او را ما میتونیم که در утилизация بسپریم اگر همین утилизация کاغذ نباشه ماشین утилизация قبول نمیکنه ماشین در حالتی از واگن فروارده شدگی است ولی با امیدی که اون ماشین باید راه بگرده در تاجیکستان یکمین چیز خب دویمین چیز میگذاریم دویمین چیز چی است وقتی که ماشین کاغذ утилизация گرفت اون ماشین گشتن در تاجیکستان حق نداره دیگر برای چی برای اونکه اون ماشین уже утилизация شدگی است معنای утилизация چی است چرا در حجتاتون شما утилизация نوشتگی هستید چرا چی است که در چیزی شما در همون حجت утилизация ما که تاجیک فرهنگی تاجیکی اول دوا داریم مدنیتی تاجیکی دوا داریم زبانی تاجیکی گفته 1000 ساله ها 5000 ساله ها از تاریخ دوا داریم در حالتی که ما داکومنت утилизация می نویسیم در بالاش یعنی که اون داکومنت ما کوشش کردم بگیم دسترس چی میشوه امروز پگا و حجت و ما او حجت رسما میبرارم چی حجت است 1600 سومون قیمتش است $160 هر یک انسانی که ماشین داره او را مجبور میخریده بدید حالتی خریدارش پرسیدم که ماشین یعنی چخیل ایرا از کجا خریداری میکنی این کار فیرمای فراز یعنی داماد امام علی رحمان است با این کارو مشغول است و حجت ماشین هم میداده بدستی از حجت ماشین نوشته پروست هم بالاش تا کاغذی که утилизация نوشتگی است یا پچت موندگی میتین تمام 1600 سومون یعنی $160 در این چیکار کنی باید تا بسپاری امام علی رحمان ده کسه امام علی رحمان ده اما این داکومنت این حجت چی را حل میکنه هیچ را حل نمیکنه یک مخیناتسا فالشیوی یک راه پول کار کردن یک کاغذ به 1600 سومون یعنی به $160 یا تا $500 فروختن به مردم بیزنسی اویله امام علی رحمان از نام утилизация ببینین همچنانه که شما نمرده رفته از دکتر مرده کاغذ میگیرین که من مردگی هستم утилизация یعنی او утилизация میشود میفهمین امیرا یعنی утилизация او چیز اوجه کار نمیکنه برای همون رو утилизация میگن بیرون کردگی است خب همچنانه که یک آدم زنده هست رفته از دکتر مرده کاغذ میگیره که من مردگی هستم утилизация چیز صحنه داره باید اونجا صحنه نوشته شود که فلان چیزلا автомобиль утилизирован اگر به زبان روسی بگیریم خب خیلی که بی‌ضرر گردونده شد میگن کو یعنی بی‌ضرر گردون او ماشین بعد از او کاغذ گرفتن او وین او هم کد در کاغذ که اومد او ماشین حقی در کوچه راه گشتن نداره چی خیلی یک انسان نمرده رفته مرده کاغذ میگیره ای بالینسه که من مردم خب اوجا چیسلو نداره کاغذ چیسلو وقتی گرفتگی چیسلوش هست فلان چیسلا شما کاغذ دسترس کردین утилизирование کاغذ خب ای کی این ماشین утилизировать میشود شاید این ماشین 20 سال بگرده باز 15 سال بگرده شاید این ماشین 30 سال دیگه در تاجیکستان بگرده
چخیر شما از حاضر утилизатсия мефурӯшен дар ӯ мошин. шояд ӯ мошин утилизатсия нашида дар дигар давлат фурӯхта шавад. баъди 5 сол 10 сол 3 сол ҳай кардан шояд бифурӯшанаш ӯзбекистон, қирғизистон, намедонам қазоқистон, россия, як давлат да ӯ мошин фурӯхта шавад. ӯ мошин шояд утилизатсия нашавад дар тоҷикистон. чхел шумо дар тоҷикистон ба ӯ мошин утилизатсия мефурӯшен коғаз? аз рӯи кадом қонун шумо ин бизнесҳоро дар болои сари мардуми тоҷик амалӣ мегардонед, дар сари мардуми тоҷикистон? ин ҳамон мисли ҳозир чӣ шида истодааст? дар хуҷандам ин масъалаҳо ҳаст баъзан ва дар чизам дар аврупоам ва дар амрикоам ин масъала ҳаст. медонед ин масъала чи аст? инсон номурда барои худаш замини ҷои гурмешидагиша харида мемонад. мошин вайрон нашида, утил нашида, ту коғази утилизатсияи ӯро 1600 сомон аз Эмомалӣ Раҳмон харидорӣ карда мемонӣ. ин чӣ гихрӣ аст? ин чӣ гихрӣ аст аслан? ин чӣ қонун аст? ин чӣ документ аст? агар ин документ набоша, вақте ки мошин утил шид, утилизатсияиро қабул намекунад. хоб мо аслан дар Тоҷикистон хеле ҷои утилизатсияи мошин надорем. ин аввалин чиз аст. мо ин чиза надорем. мо мошина реза мекунем, крайни случай дар запчаст меспоремш, крайни случай реза карда дар металлолом меспорем. мо надидем ҷое ки ҷои мошини утилизатсияо боша, вақти мошин аз ҳадда ҳаракат биромад ва бигем ки утилизатсия да барӣ биспорӣ. баъд ин чизе аст ки фақат дар давлатҳои аврупоӣ утилизатсияи ҷа ҳаст, воқеан ҷои ҳаст. бигем мо меспорем дар утилизатсия, мо да пул метан барои мошин утилизатсия кардаги мо. на ин ки мо пул метем ба ӯ, балки уно ҳамун моли мо да барои утил мешавад. ӯ мегиранд истифода мебаранд, мисол оҳана дигар чизам чӣ харидорӣ мекунанд, онҳо барои мо пул метан. вақте ки як инсон мошинша утилизатсия кард, ӯ пас нархи мошин муайян мешавад ки чанд сум стоимост аст, яъне чанд сум да мехаранд. ӯро ҳамчун утил, ҳамчун мусор, ҳамчун оҳан пора ҳисоб мекунанд. вазми ӯро пластикоша мебуроранд ва вазми ӯро алиментчи алоҳида ҳисоб мекунанд, на бигем оҳанша алоҳида ҳисоб мекунанд барои утил кардан ва барои ту бигем $50-100 пул қимат мекунанд. аммо вазми оҳанша утил барои ту пул метан. ва мо мошиномона утилизатсия мекунем ки $160 пул ба Эмомалӣ Раҳмон касаш меспоред, дар ҳолате ки мо мошина утил намекунем, утилизатсия намекунем ва касе аз мо омада ӯ мошина намехарад. мо фақат худмон метавонем дар ягон металлоломро биспорем. крайни случай авария шава, дигар ӯ барқарор нашава, мо ӯро метавонем металлолом кунем ё запчаст кунем. мо дорем ҷои утил мекардаги мошина, дорем ҳам хеле компания утилизатсия, ширкат ҳастам, хеле ширкат мо дорем? надорем. чира? фақат як ном придумад мекунанд. барои уно муҳим нест ки ин ном русӣ боша, англисӣ боша, фақат ҳамун придумад кунанд ва ӯро ба қимати бигем $160-200 як коғаза ба сари мардума фурӯшанд ва бизнес кунанд. медонед чанд қа мошин аст дар Тоҷикистон? медонед аз $160 як сол шида будааст ин қонун бировардааст, як сол мешава мардуми коғаза харидорӣ доранд. оли чанд $1,000,000 кор кард Эмомалӣ Раҳмон аз коғази утилизатсия? ва чаро ин қонун барои мардум фаҳмонда намешавад ки қонун чи аст? вақте як ҷавона пурсидам ки додарам, напурсидӣ ки ҳамин коғаз барои чӣ лозим аст, ки мошин дар ҳолати ҳоли утил нашидааст, мошин нав аст, чаро ту аз ҳози утилизатсия мехарӣ? напурсидӣ? гуфт ака пурсидам, ба сар мавағаз кард. яъне инсоне ки гаи аст, намедонам ӯро ки мета, дар ӯ инсонҳое ки кор мекунанд дар дурун барои мардума маҷбуран утилизатсия коғаз мефурӯшанд. вақте агар мардум пурсон кунад ки акай барои чӣ аст ва дод мезананд болои сари ӯ ки ин қонун аст, шумо қонуна гӯш намекунед, шумо қонуна итоат намекунед, яъне ки ба сари ин ҷавона чӣ кор мекунад?
дод мезанад. вағаз када мардума тарсонда болои сари мардумда як когази бо ном утилизатсия бигем ки ба мардум бизнес мекунад. има барои ҳамон имин ҳамин рӯз ҳамин либосуро партофтанда гуфтум барои эмомалӣ раҳмон як прикол шава. эмомалӣ раҳмон либосо ина утилизатсия шид, коғазш аз киҷо бигирем? аз киҷои коғазҳоро утилизатсия кардагимона бигирем коғазша? ҳамаш киртои нав ҳастанд. мегӯм ки баъзеҳоша як борам пӯшидагӣ нестам, аксарша даже як борам пӯшидагӣ нестам, просто харидо вардагӣ мондагӣ. ана кира утилизатсия кардан дар ко коғазша аз киҷо бигирем? ин намуд бигем як ҳукумати ахмақ, як ҳукумати беақл, бешараф, бенанг, беномус як ҳукумате дорем ки 30 сол мешава болои сари мардум маҷбур бизнес дорад. медоне лампучкаи сомон биромад, медоне на лампучкаи сомон биромад. духтари эмомалӣ раҳмон ӯ ширката аз хитой харидорӣ кард, овард дар тоҷикистон бо номи лампучкаи сомон истеҳсол кард. хоб чӣ шид дар тоҷикистон? қонун шид ки ту бояд каммасраф лампочка истифода барӣ. эмомалӣ раҳмон қонун бировард хотире ки бизнеси духтараш рушд биёвад. маҷбур кард мардумда ки мардум лампочка бихаранд. аз он пештар духтари эмомалӣ раҳмон аз хитой бо ҳамон шартнома намедонам ё харидорӣ шочки газ овард. ира мардуми вилояти суғд, намедонам мардуми душанбе то куҷо медона, аммо мардуми вилояти суғд бениҳоят аз ин чиз хабардор ҳастанд. барои мардум маҷбур кардан, газ нест, маҷбур кардан ки шочки газтона иваз кунед. агар ки домда як одам иваз кардагӣ набоша, мо газ наметем, бояд ҳама иваз кунад. ҳамон замон хато накунам, шочкора намедонам ёдум нест, аммо 300 сомонӣ буд ё 270 сомонӣ буд. шочкора ҳамун замон мардума маҷбур кард, мардум набудагӣ газда шочик миният кардагиян. ҳозир бирен бидроен аксар хонаи хуҷанда агар шочки нави газ наистода боша, ҳамун замон алиш кардагӣ дар рӯи ма туф кунед ки як лават газ то хӯрдагӣ нест. ҳозир агар бовар кунед ва бовар накунед, боша мардак мужик агар дар хуҷанд боша, бигиравнам хелеро суратча ҳозир партояд. солиҳо 2000 намедонам 13 буд, 12 буд, намедонам ура бигем 8 буд, 9 буд, як 4 сол 5 сол фақат фурӯхтани шочки ки газ набуд. о мо шумо да газ метем, мо ӯзбекистон қатӣ договор кардем, пропагандаи дурӯғ қатӣ, мо ӯзбекистон қатӣ договор кардагим, газ метем, дар ҳолате ки ҳама шочки газ бихара. ҳама харид. шахсан манам харидам, часпондум, алиш кардам. то ҳозир як лават то хӯрдагӣ нест. то ҳол як лават то хӯрдагӣ нест. агар мардуми хуҷанд мардак бошен, ҳамун шочкора сурат бигирен, ҳамунҷа коғазош ҳам ҳаст, коғаз додагӣ аст, вақти алиш шидагиш партояниш интернета пир кунед. то ҳол газ нест. ин чӣ буд? ин бизнеси духтари эмомалӣ раҳмон буд ва барои қонун биромад, то ки аз халқ бигем пул ҷамъ кунад. либоси мактабӣ, либоси миллӣ, инам дахл дора ба ҳамун дузандахонаҳо ва бизнесҳои бигем духтарои раҳмонов аст. хоб эмомалӣ раҳмон чӣ кор кард? эмомалӣ раҳмон биромад қонун кард ки дар мактаб либоси мактабӣ, он чизе ки мактаб ба ту мефурӯша, маҷбур бояд бихарӣ, барое ки ҳар сол чанд миллион мо талаба дорем. анамун қадар кастумбурук фалшиви нимдухта бигем материали арзон намешидагӣ қатӣ фабрикаҳои духтари эмомалӣ раҳмон кор мекунад, фурӯхта мешавад. инам бизнес аст. яъне эмомалӣ раҳмона гулакаш бирина, ура қонун мекуна ки бояд и халқ бихара, и мардум бихара. саҳмия, бизнеси саҳмия чӣ кор карда? бизнеси саҳмия, бизнеси маҷбурӣ
аз мардум пул ҷамъ кардан дурӯғе ки мо гес соз мекунем, баъд барои шумо баъди гардон шидани гес барои шумо чӣ дода мешавад? Яъне ҳамун пулотонро ҳисоб карда свет дода мешавад. Мардума маҷбур кардан ки гӯдак таваллуд мекардагӣ зан дар балинса коғази саҳмия нишон натӣ балинса қабул намекард. мефаҳме намедам? коғази саҳмия нишон намедодӣ қабул намекард. Дар даҳани дари балинса намоянда шиштагӣ буд ки дар уҷа ё духтурҳо барои ту коғази саҳмия мефурӯхтанд. надори коғази саҳмия? надоред ме? бит якта хареда инҷа, якта харед коғаз, баъд мо зантона родон қабул мекунем. мефаҳмед? яъне то инаи дараҷара бигем ки Эмомалӣ Раҳмон болои сари мардум бизнес кард ки дигар то роддомҳо саҳмия фурӯхтанд. як инсоне ки занаш ҳомиладор аст роддом меёрад, як инсон падараш касал аст, модараш касал аст, балинса меёрад. агар то ту коғази саҳмия аз ӯ балинса нахарӣ, агар дошта бошӣ нишон метӣ ки ман дорам коғази саҳмия, баъд бигем ки бемори тара қабул мекунад. яъне ҳама ин чӣ буд? маҷбур бизнес, пул кор кардани оила аз мардум, аз халқ буд. ва имрӯз ҳам то агар коғази утилизатсияи мошин надошта бошӣ, яъне мошин тара оформид намекунад, номер наметан, страховка, техосмотр, ин чизо намешавад. аввал ту бояд ура бихарӣ, баъд аз ӯ баъд техосмотр, страховка, дигар чизо мешавад. барои чӣ? утилизатсия аввалин дараҷа меброя места ин документ. барои чӣ бояд ҳатман аввал ту бояд ура бихарӣ, баъд дальши мошин регистратсия мешавад. яъне давомаш мошини ту дар Тоҷикистон баъд регистратсия мешавад, ба қайд гирифта мешавад. чӣ асти худаш? яъне ин нақд нишон дода истодааст ки ин ҳуҷҷат ноқонунӣ ҳаст. аввал ту бояд ира бигирӣ, яъне аввал ту бояд пул бигзаронӣ дар буҷаи оила, бояд пул бигзаронӣ, баъд аз ӯ баъд дигар документҳои қонунӣ таъмирай мекунӣ. то агар аввал ин документи ноқонунии буҷаи оиларо пир накунӣ, нахарӣ, дигар бигем ки ту корота карда наметавонӣ. фаҳмидед? ин намуд бигем ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ин намуд президент ва ин намуд кишвар ҳама гапо дурӯғ гуфтааст. хуб бародари азизам, худат гӯш накава гапои мо дурӯғ боша, чӣ кор мекунӣ та дараҷа овора карда? мефаҳме намерам? яъне то инаи дараҷа имрӯз ин ҳукумат омадагӣ аст. ман ҳатман коғаза дарёфт мекунам, ҳатман кадоме ки дорен, ман баротон мегӯм ҳамватанои азиз, кадомет ки дорен дар фейсбуки ман метавонем пайваст шавем, ҳамун ҳуҷҷата барои ма партоен, ман ном, насаб, чизи шуморо маҳкам мекунам. ана бигем баъд ман ура дар бигем ки интернет мемонам, бигем ки ман рақамҳои мошинамаша маҳкам мекунам, фақат ҳамун суммаша мемонам ки чанд сум уҷа навиштагӣ ҳастанд, мегиранд, намедонам то ҳоли 1600 мегиранд, суммара дар уҷа менависанд ҳоли дар ҳуҷҷат ё ки наменависанд. қиматаш 1600 аст, 1600 сомо. ҳоли намедонам ки ӯ нархнома дар ҳуҷҷат навишта мешава он маблағи гирифтагӣ ё ки намешава. агар ки нашава ӯ маблағ дар коғаз, пас ин факт аснодаш қатъӣ, ин бигем ғорати миллат, ин уголовни статья дора, дар ҳолате ки маблағи гирифтагӣ сабти ном намешава ки чанд сум маблағ мегирад, сабт намешава дар уҷа. ҳатман дӯстои азизам, кадомет ки дошта бошед, ман аз шумо эҳтиромона ва бародарона хоҳиш мекунам, дар фейсбуки бигем ки Астанаев Акмал метавонем акси хидмат, акси қафо будагӣ да акси давлати қалағо истодагӣ аст, калон хариташ метавонем ки дохил шавен, ҳамун месенҷи мада ҳамун сурата ҳатман равон кунед, ҳамун ҳуҷҷата ман аз интернет кофтам, яъне утилизатсия, документ утилизатсия ҳамун документи дар Тоҷикистон. ҳоли дар ягон ҷо ӯ чиз бигем ки сабт шидагӣ нест, ягон чизи давлатӣ да ура бигем ки сабт кардагӣ нестанд. чаро як қонунӣ ҳаст барои мардум фурӯхта мешавад,
اونا екземплярش меган ё ки намедонам дубликатш меган ё уро ҳамун чиш дар сайтҳои давлатии тоҷикистон чоп намешавад ки ин ҳамуд ҳуҷҷат дар тоҷикистон гирифта мешавад. Вақти мошина мехарӣ баъд барои ту мегӯянд ки ту утилизатсия гирифтӣ, не бара фалон ҷода утилизатсия бигир. Ишмо чи давлати мошенникӣ сохтагӣ? Чаро мо надорем ин коғазҳо дар сайтҳо надорем? Чаро мо сайтҳои чизҳоро маълумот пайдо карда наметавонем? Ин чизи мошенникии шуморо узри зиёд дар дастам қапида мистодам ки мисол гирем меҷм ба камтар. Ман аз шумо манзарат мехоҳам яъне барои исуси ҷум мондагим. барои ҳамин дӯстои азизам, кадомед ки ҳуҷҷати утилизатсия гирифтагин, натарсен, тарсончак набошен, рих набошен, бирорен, нашава Эмомалӣ Раҳмон бо авлодаш болои сари миллат бизнесоша кадам бигира, ҳар чизе ки хоҳа болои сари миллат бигем ки чикор кунад, бизнес кунад. Барое ки ман ҳозир барои шумо гуфтум вайра, ман шочкам суратша мемонам, барои он ки ман пайдо мекунам, оле ҳастан ҳамон одамои дар Хуҷанд шиносо ҳастанд, ман мегӯм аз хонаҳошон ҳамун шочкошона суратша мегира, бигем равон мекуна. Шочки ки як куб гаштагӣ нест, солиҳо 20 сол 18 сол пеш бигем ки барои сари мардум шочки газ фурӯхтагӣ ҳастанд ки маҷбур кардан мардума ки газотона часпонед. ҳоли боз баъди ӯ як бизнеси дигашам биромад, ӯ бизнесаш мутаассифона бисёр дурандароз давом накард. барои мардума ваъдаи дурӯғ дар вилояти Суғд атаплени метем, яъне ови гарм метем, домо атаплениётона рост кунед. Ман ягон гапам ҳавоӣ нест, ман исботш қатира, суратҳош қатӣ мемонам. барои чӣ? Барои он ки духтари Раҳмонов аз Хитой ҳамун қабрғои атаплени аст ку ҳамтари задан, бизнеса сар кардан, овардан, мардума ин чиза маҷбур кардан ки агар дар дом як кас агар атаплениш алиш накарда боша, мо атаплени дода наметавонем ови гарм, бояд ҳама алиш кунад. Аксар домҳо полни рост гирифтан атаплениҳошона алиш кардан, то ҳозир як қирт ов то хӯрдагӣ нест дар атаплениҳо, як қирт ов. Медонед идам тақрибан бигем ки ман хато накунам, дар Қазоқистон будам ҳамон солҳо, тақрибан 8 сол ё 9 сол пештар ҳамин воқеа дар бигем ки вилояти Суғд сурат гирифт, чандин минтақошда, хусусан дар шаҳри Чикалский. ман агар ҳозир иштибоҳ накунам, дӯсти ма дар ҳамун минтақаи бигем Круг меган, ҳамун даромади Чикалский, ҳамун кӯчаҳои ҳамун ҷода зиндагӣ мекунанд. полни ҳамун кӯча домошон ҳама алиш кардан, харидорӣ кардан, усто овардан, атаплениҳошона алиш кардан, то ҳозир як қирт ов то хӯрдагӣ нест. яъне Эмомалӣ Раҳмон ҳар мошенникӣ мекуна, болои сари мардум фиреб мекуна, мефурӯша моли овардагиша, аз ӯ даромадша мегира. як шайтон аст, як мошенник аст, да гапиш ҷавоб наметад. халос тамом мурд рафт, гирифтан раиси шаҳри Чикалскиро алиш кардан. гуфтам раис пешина гуфта буд, мо ҳеҷ чиз дарак надорем, тамом ӯ раис нест дигар, ӯ ов медодагӣ одам нест. аммо ин бизнеса кӣ кард? худи духтари Эмомалӣ Раҳмон ё домоди Эмомалӣ Раҳмон буд. бовар кунед чиқадар доморо атаплениҳошона алиш кардан, натари қабрғои бигем нахели атаплениҳо задан, то ҳозир як қирт ов то хӯрдагӣ нест. бигирен марҳамат, доме ки атаплени чӣ надорен, ов надорен, атаплени дорен, бигирен суратҳошона партоен, бигирен ай ҳукуматтон талаб кунен. аз чӣ метарсед? то кай болои сари шумо? ҳозир қонуни лампочкаи сомон куҷо шид? ҳастаму қонун хона ба хона. мо ҳатто ки хато накунем, аз ҳамун қонуни лампочкаи сомон хонагиҳои мо хато накунем, 200 сомон ҷарима ҳам гирифтагӣ будан, ё 100 чанд сомон ҷарима кардагӣ будан хонаи мора. дар балкон мо лампочкаи зард доштем, шаб милисаҳо мегаштанд, хонаҳоро нигоҳ мекардан, лампочкаи ки зард чӣ мекунад, омада тахтах карда, диромада лампочкашда штраф менавиштанд ки шумо қонуна гӯш накардем. ман ҳоли анам коғаза биё хонагиҳома бугум очама, ҳамун коғази штрафа биёвад, 200 сомон буд ё 100 чанд сомон, хато накунам, барои як лампочкаи зард хонагиҳои моро штраф карда буданд. ман ӯ замон дар Россия будам.
ма хидмато ки пулша рӯй кардагим ки штрафотуна бирем биспорен штрафора 100 чанд сомон буд ё 200 сомони пул будам ва ёд надорам аниқ штрафа ёд надорам агар ма пирсам ҳам коғаз боша ҳамура ма мегирам дар интернет мемонам ки барои лампочкаи сомон мо штрафам гирифтагӣ ҳастем вай тари як моне чӣ қадар хонаҳора милисо шав кӯча ба кӯча гашта хонаҳора нигоҳ мекарданд ки хонае ки дар лампочкаи зард дар мегирам лампочкаи отечественӣ мегӯянд гуфти русо ҳамаи ҳамура бигӯем ки штраф мекарданд хоб маҷбур мекарданд мардума ки аз лампочкаи сомон харидорӣ кунед ин кам масраф аст ин фоида дора ин дар гесҳо зур намеояд хоб бигӯем ки зиндагитон соз мешавад мо света пастая намекунем агар масрафаш кам шавад ин буд мошенник эмомалӣ раҳмон 32 сол мешавад ки болои сари мардум мошенникӣ дора имрӯз боз мошенникии нави эмомалӣ раҳмон ё пеш аз ин мошенникиш мошенникии муҳра бизнес буд муҳра бизнес бизнеси эмомалӣ раҳмон буд авлоди эмомалӣ буд аз ҳеҷ ка бегона набуд як давлат дар дурунаш омада ҳеҷ кав хеле бизнеси ғайриқонунӣ карда наметавонад яъне то ӯ дараҷа уҷа кгб ҳаст амният ҳаст ура сразу меомӯзанд ӯ чӣ бизнес аст ӯ чӣ аст ки муҳрара худи эмомалӣ раҳмон авлодош аз ҳамун хитой чанд тонна муҳрара заказ карданд ҳам хел муҳрара ҳатто ки баъд аз ӯ як коргари ҳам муҳра бизнес гуфт ки ҳичи халқ мегзарондан банда меоварданд мо дурунда бандоша мебаридем ҳуй мекардем бо упаковка мекардем алоҳида бо бигем ки айсар бо мефурӯхтанд ҳеҷ ҷо намерафту ақли инсона бубин муҳрара дар банд мегзаронӣ ҳимел мекунӣ мебарӣ агар 100 сум да харида бошӣ 200 сум пулут метан $1000 да харида бошӣ $2000 пулут метан ин чӣ ахмақӣ буд муҳрара мехарӣ ҳимел мекунӣ мебарӣ ин бизнес бизнеси авлоди раҳмонов ва худи раҳмонов дар ин бизнес дахл дошт ки миллиард аз ҳамин бизнес пул кор кардан да як шав гирифтан гирезондан як одама гирифтан пешка кардан бурдан шинондан тамом ин пулора боқимондагӣ ҳама пулора задан дар киссаҳошон тақсим кардан гирифтан байни авлод чӣ мошенникӣ ки дар тоҷикистон шида боша ҳамаи ҳамида даст дора авлоди раҳмонов ва худи раҳмонов дар ин чиз даст дора яъне ягон имрӯзае ки унав бозиҳои мошин ва ғайраву хонаву дигар шида истодааст дар тоҷикистону 300 та мошин мемонанд 40 та 50 та хона мондестанд биёва чабиги гуфти ҳамо гапо ҳамаи ҳамира дар пушташ бигем яке аз авлодои раҳмонов истодагӣ аз ин чиз конкретна маблағ пул кор кардистанд ва бигем ки даромад гирифтистанд халқи сода мераванд мехаранд дар 1000 сум 1000 рубл будааст ам як билетиш яке мезана пули 10 та мошина мегиранд пули 100 та мошина ҷамъ мекунанд мегиранд як мошини шалақара ягон кида метани як мошина ё як хонара ӯам боша подставнои бозӣ ҳастанд ино ҳамаш мошенникӣ ҳастанд ва дар пушти авлоди раҳмонов ё ки ягон решаи раҳмонов дар ин ҷамъ аст имрӯза ҳамин документе ки бигем утилизатсияам айнан бигем ки ина ҳамин чиз аст айнан ина ҳамин пули аст айни ҳамин пул кор кардан аст ки як коғаз 1600 сомонӣ фурӯхта мешавад яъне $160 як коғази утилизатсия ин чӣ маъно дора чӣ мафҳум дора ва ин барои чӣ аст ин коғаз касе намедонад фақат бизнеси раҳмонов аст утилизатсия агар кадоме дошта бошед ҳамин коғаза аз шумо аз замин то осмон эҳтиромона хоҳиш ба ман расонед ҳамин коғаза манам кӯшиш карда истодам ки аз дигар инсонҳо пайдо кунам мутаассифона баъзи инсонҳо хай метарсанд дошта бошам леки кадоме ба ғайрат боша ҳамин коғази утилизатсияра мада партоед бениҳоят бигем барои ма дар кор аст бояд болои сари барнома бигирам ва аз ин пештар раҳмонова барномаш чӣ буд рақамҳои мошинои тоҷикистона серақама кардани буд 4 рақама неву 3 рақама бояд боша мо ҷаҳон пешравӣ кардааст ина россия 3 рақама ҳаст мо мошинора 3 рақама мекунем хоб чанд бор рақами мошин бизнес кардан ино болои сари мардум чанд бор
чанд бор бизнес кардан. охирон бо инами бизнеса сар карда будан уам арзишиш бигем як инсон як номер мегира, хоб 1000 сомон 2000 сомон бечора 3000 сомон расход мекуна, боз номер алиш мекуна. мо биромадем сар садо кардем, тамоми аврупо ва амрикора мошиноша сурат гирифтем, рақамошона видео кардем, нишон додем ки дуруғ мега. И дуруғ мега паданалати тари чизо нест. дар аврупо 3 рақама ҳам аст, 4 рақама ҳам аст, 5 рақама ҳам аст. яъне зависими аз фирмаҳо мекуна, зависими аз корхонаҳо мекуна, ҳар хел рақам ҳаст, зависими аз минтақаҳош мекуна. И ягон чӣ надорад. ин мошенник ором нагирифт Эмомалӣ Раҳмон, авлодаш ё домодаш ором нагирифт, бояд аз инҷа пул кор мекард. ин бигем барномаш шикаст хӯрд, барое ки мо ҷаҳонам рақамоша нишон додем ки дурӯғ гуфтестӣ. чӣ дар кор аст барои мо 3 рақама 2 рақама? Чӣ 3 рақама беҳишт мебара одама? монам 4 рақам аст истодан бигира, чӣ фарқ дорад? хуб 1 рақам бошад, чӣ фарқ дорад? биромадем мо ана разбор кардем, чӣ кор кардан? Тарсидан, туридан, мошенникишон нагузашт. пинҳонӣ гирифтиян, утилизатсия бировардиян, документи утилизатсия. 1 сол шида будааст ин документа мардума маҷбур кардестанд ки ту бояд бигирӣ. агар гаи ман мекуна, документи утилизатсия дорӣ, нишон те. агар надошта бошӣ, ҷаримат мекуна ки ту документи утилизатсия надорӣ. аммо у документи утилизатсия чӣ кор меояд? худи гаи намедонад. агар гаи аз шумо документи утилизатсия пурсид, шумо гаира метавонед оромона сёмка карда ва оромона савол бутед. чӣ нақш бозӣ мекунад документи утилизатсия? яъне чӣ лозим асту? ман мошина шояд 10 сол ҳай кунам, шояд 5 сол ҳай кунам, шояд 1 сол ҳай кунам, бифурӯшам бирава Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, я давлати дига да бифурӯшам бирава, ё Афғонистон мефурӯшамаш. яъне инҷа утилизатсия причом аст? рӯзе ки ман мошина утилизатсия кардам, мерам ҳам коғаза мегирам. хуб кадомит ки дошта бошед? Салмон дора бародар, дигар инсонҳое ки дорем, ҳамин коғаза барои ман расонед. оли ман и давом дора. мо аз гиребони Раҳмонов меқапем то ки болои сари мардум зулм накуна, и хеле фалшиви бизнесҳо накунанд ва барои и бизнесҳо ҷавоб битанд. бояд инсон кадоме ки ин кора кардагӣ аст, бояд аз кор холӣ карда шавад, бояд пули мардума баргардона. ҳар инсоне ки утилизатсия харидагӣ аст, ӯ пула барбигардонен. ҳазорҳо мошенникҳои бизнеси банкӣ карден, то ҳозир одамо бечораҳо наметавонанд пулашона баргардонанд, бигиранд. фалшиви банкҳо рост карден, гирифтен кредит гуфтен, мардума биқа пул доден, ҳавасманд карден, оварден пулои мардума гирифтен. инвалидо ҳастанд, то ҳозир бечораҳо пулошона бигем ки гирифта наметавонанд, доду войшон дар осмон, пуломона барбигардон. хонаҳои мошенникӣ карден, Тоҷикистона як қиморхона карден, як мошенникхона кардем ки азбаски кули дигар боло ҳамад мошенник ҳастен. як хонара то 3-4 нафара фурӯхтагӣ ҳастен, як хона 4-5 соҳиб дорад. бечора намедонад ки кадомиш соҳиби хона аст. шумо фақат пула гирифтен, грехтен баҷо шиден, пула гирифтен, дигар мардум байни худшон ҷанги ҷанҷол. мошенникен, аферистен. мефаҳмед намира? шумо ҳукумат нестен, я ҳукумати мошенникӣ ҳастен, я ҳукумати аферистӣ ҳастен. шумо болои сари мардум ба зури автомат истодагиен, мардума тарсонда. ин қонунҳое ки болои сари мардум шумо қабул мекунед, ино ҳамаш ягонташ асос надорад. да ягон инами китобҳое ки ҳаст, ман ба ҳамаш баротон ҷавоб мегӯм. инами китобҳоро ҳамаи ҳами китобҳои ҳуқуқӣ ҳаст, ҳамаи инами қатъи ман ҷавоб мегӯм. биёрен ам паданалат депутатша бигирем, биёрен қатъи ман суҳбат кунам. биёрам паданалати судша биёр қатъи ман суҳбат кунам, қонун қабул кунша. биёраш ман қатъиш гап занам, айрӯи кадом чиз иёи қонунҳоро қабул карда истодам. и чӣ аст и утилизатсияш? пас мо хомӯш бестем, агар пага ҳамамона маҷбур мекунад ки бирем мурда коғаз бигирен. ай духтур, просто ман мурдум гуфтагӣ коғаз бигир, ту маҷбурӣ. ҳаминам маънои ҳам утилизатсияро дора. инсон мурд, баъд мера ай духтур мурда коғаз меёрӣ,
میاری در جماعت که مرد تمام دیگه که ایرا سپیسات کنین ای учет برورین ای تمام چیز برین کنین دیگه این مرد گفته بگیم که مو کاغذ میگیم مگر ما در زندگی ما روزی بریم دیگه مرد کاغذ بگیریم میفهمین امروز این همی چیز رحمانوف طلب داره از مردم امروز این نمود رحمانوف ماشینیکی داره یا در زندگی میره گوریخته کنده میمونی که خیلی دیگه مردم همجا برای گورم کنه نمی گوری ما هست در خوجند همی چیزو از مردم برای که از خش تبارشون دور گور نشون همون خش تبار یکم پدر مادر که موندن سراز اطراف بودگی زمینه بگیم که خریداری میکنن میگن که این منطقه نم قجا از ما میشود ما مردیم همینجا گور میشیم زرن قبر میکنن بیتون میکنن یعنی این چیز در خوجند هست ما این چیز دیگه در ماشینا هم دیدیم ما هم تریش دیستیم نامرده قبر خودمون کفته استیم ما نامرده رفته از بالینسا مرده کاغذ گرفته استیم ماشین اوتل نشده رفته کاغذ اوتیلیزاسیا گرفته استودیم چیکو کدی رحمانوفی دولت کجا وردی خونت بسوزت را بخدا دوستای عزیز ارجمند به نهایت گرامی و اولی قدرم امیدوارم که شما مرا درک میکنین بعضی اگر گپای اشتباه گفته باشم از همین تا عثمان برای شما بگیم که از شما منظرت میخوام از این دنیا تا قیامت منظرت میخوام اگر چیزی اشتباه گفته باشم خلاص بگیم که این همین مسئله اوتیلیزاسیا همه بود این لباسای ما هم امروز اوتیلیزاسیا میشود دیگه زنده و سلامت سربلند باشین همتون I love you کاغذی همون حجت اوتیلیزاسیا را پرتوین ولی ما رحمانوف قطعی خیلی گپ داریم یگان دیپوتاتش یگان چیزاش نمر پامیروی تلفنش باشه پرتوین ما دیگه از این بابت تلفن میکنیم پریموی در دیپوتاتش پریموی تلفن میکنیم با سر این یا اون قانون ها از روی اینمی کتاب ها از روی اینمی ما بحث میکنیم قطعی دیپوتای رحمانوف قطعی سودی رحمانوف قطعی پرکروری رحمانوف کلگیش قطعی از این بابت ما زنگ میزنیم ما نمیگریزیم ما زنگ میزنیم با اونو بحث میکنیم در این یا در آن قانون های قبول شده ای تاجیکستان فهمیدین زنده باش هموطنم از این به بعد ویدیوها با قیزق میشود ما زنگ زده از اونها در سر قانون های قبول شده ای تاجیکستان بحث میکنیم صحبت میکنیم обуна шидан лайк подписка гуфтиам гапо фуромӯш накунед ҳоли оҳиста оҳиста боз барномаҳое ки қизиқтараш аст пеш аст ки мо занг мезанем депутатода мо занг мезанем судода вазирода начальникода милисода занг мезанем телефон қатӣ салом алейкум фалони фалони ман фалонӣ ҳастам биё суҳбат мекунем дар сари ин ё он масъала ку мебинем мо мегрезем аз суҳбат ё ки ҳукумати раҳмонов мегрезад با بیسمیلا میگم رقم رحمانوف بیام در رحمانوف زنگ میزنم خودش پریموی صحبت میکنم در مسئله همین قانونای قبول کردگیش من خیلی ترس ندارم رنگ و ریخ نیستم من تلفن رزگوار بگریزم من زنگ میزنم قطعشون گپ میزنم برنامه نو زنگ تلفن با حکومتی ها با نزدیکی شروع میشود подписать сара фуромӯш нак падилитса қати гуфти ҳамон калимаи тоҷикӣ зебое ки далери момалӣ ҳар вақт бигем истифода мебарад шур калимае ки хушам меояд ан ҳамун калима падруд то ба дурудҳои дигар